салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо иҷода омадем анализи барои ковид спорида пешани аэропорти Ташкента жда дорем ози анализа мес споридагием ҷавобоша мегирем. Баъд саҳар қатъи мо мебиёем регистратсия дорем. озамҷа одам бисёр бинен чихе ҳамақа одам рафтистай иҷода сумкаҳошонам хеле вай кардистиян маҳкам кардистиян ба пишевой пакет насиб боша пагамо мебиёем рак мекунем. иҷода мо омадем тамошобинони азиз зал ожидание жда дорем ҳозир регистратсия сар меша. иҷа зали барои регистратсияра пешаш дамонем ҷода ждат када истодагием ҷода тоқати барвақтарак омадем ки штоби дер накунем бо чанд қай дига чихелами ба талпа меша одам бисёр меша вақти регистратсияда бози одам камтар айса букак регистратсия мегзара. гузаштем дӯстони азиз мо ҳамаи регистратсияҳоро гузаштем ҳама кормандони нами даруни аэропорт ҳама проверка кардан соқ саломат гузаштем омадем жда дорем ака барое ки вақти соати мо шавад мо парвоз мекунем. иҷода ози аз самолёти Лондон буд нами самолёте ки ҳозир мепара самолёти Лондон мерафтай ҳай тамошо кардем иқа студентҳо рафтан духтарако бачаҳои ёш ёши ки амина мактаба тамом кардагиҳо хонданӣ ба фикр рафтан. ин ҳаминҷа иқа тамошо карда қатъи кӯдако ҳаминҷа истодем. худо хоҳа иншаалло ки рейси морам сар мешава морам парвоз мекунем. чанд бор савол додиян нами гапа ки шумо ба раҳ рафтен не нами айсари влог тамошо кунем мо раҳ қатъи то Ташкент омадагем барое ки ай Тоҷикистон рейси Астана Нурсултан набуд Алматорам нестай фақат рейси Қазоқистон ма нестай. мо барои ҳамо через Ташкент омадем. як рӯз дар Ташкент истодем дуюм рӯзаш мо раҳакӣ кардистем ҳами аэропорти Ташкент. барои ҳамин мо да ҳамин ба самолёт гӯё рафтистем да хали раҳ қатъи ай душанбе то Ташкент омадем. ина тамошобинони азиз подписчикои наомадагӣ ҳаматон ба ҳазор раҳмати калон бисёршон дар каналои мо маҳқулай. касе ки маҳқул боша ҳатман лайка бумонен агар мушкил набоша дастгирӣ кунед то ки занҳои тоҷикам пеш раванд то ки ҳар як кас номбардор шаванд барое ки каналои влог камай ай тарафҳои ай занҳои тоҷик камай нав каналои влог шидестай влог нав шидестай барои ҳамон дастгирӣ кунед занҳои тоҷика. иҷода мо шиштем самолёда ана ки ҳозир парвозгирира сар мекунем. иҷода кӯдако хурсанданд ки парвоз мекунанд. акмо якум бор самолёта шидагӣ нестем тамошобино мо вақте ки хуҷанд душанбе мерафтем пастайни ба самолёт мерафтем ба ҳами нав кӯдако такалон шудан ба бараҳ мерафтем. мо чанди сол дар хуҷанд будем фақат ба самолёт мерафтем кӯдако майда буданд ба раҳ намемонд мо рафтан ки азоб мекашанд кӯдако. ҳамда Зайнаб чанд боро иштагӣ буд ай майдакиёш ҳами 2 сол пешам мо шита буд хурсанд мешан кӯдак чихелай якҷо медона ки ҷо рафтистай ҳавас мекунанд. барои ҳамин хай ма дар влог гуфтум ки мо ҳиҷоб омадагӣ набудем. ман ҳиҷоб омадагӣ набудам ҳамин Тоҷикистон марда ки ман фақат мерава ҳар давлатҳо мерафт меомадак. барои ҳамин акидаф оилавӣ гуфтем меравем. хай як ғарибӣ қиинай ғарибӣ ма дар ҳамин Энобод будам 5-6 соат ки ба очаҷон ва дур буд ҳамқа зиқ будам. ака бо ки ғарибӣ ки мисол чанд қадар дар раҳда бо мебиёи чанд ҳазор километр мешава бо чанд қадар одам зиқ меша гӯё ки ҳамихе зиқ ма омадагием да то омохта шудан ака намедонам оли чанд кай омохта мешем чӣ хел меша маҳбуб меша намеша ака ба хотири зиндагиу ҳаёт да ҳамихе будай омадем. дӯстони азиз ҷа бо ҳоли чанд саволи
ама зод рӯз қайд намекунам. рӯзи зод рӯз ба ҳама нишон надодам дар видео, барои ки ман намехоҳам ки зод рӯз ба ҷашн гирӣ. ман кӯдаконро зод рӯзошона як чи ҳамин як торт ягон чих барои хурсандишон рӯзе ки маълум мегӯм ай хел зод рӯз кунам ки мисол ба навор гирим накардам ай хел ман барои ки влогои пешинада 30 сола гуфтагиём ба хотирира гуфтам ки ман 31 шудагиём. мумкин баъзе подписчикҳо хиёлшон ки оле ман 30 солаям. инам хел тамошобинони азиз, мо парвозда буромадем. иншаалло ки соҳ саломат мерасем. видеои моро ҳатман то охирша фақат тамошо кунем. бо давоми видеоро мебинем ки мо да куҷо рафтем, ба чӣ коро машғулем. ҳамеша дар навор ҳастем. тамошобинони азиз, мо расидем Қазоқистонда, дина расида будем. Инҷа университет буда, университет Назарбаев. мо Нурсултан даем, пойтахти Қазоқистон даем. хай иҷа вапши буд дига хел давлати хай хушрӯ, беҳад хушрӯ. иҷа да нем вай дора супермаркети Калон, супермаркет мегум, торговый центр Силквей Мега, гипермаркет. оляк то мо ёд мегирем иҷоҳора, ози автобус ждат кардем, гуфтем карта кати мешдаем, мо такси қати мегем як бозори дигаш равем, харид кунем. чӣ надорем, дег бег тарелка ягон чӣ надорем. хай қадина хали ҳарчи парчи хӯрдем, бояд мо хали чӣ бигирем. мора гуфтанд ки ба раҳ омадем. мо раҳ қати то Ташкент омадем. ай Ташкент самолёт қати омадем, Нурсултан омадем. Астана буд ку пешвақт ози Нурсултан шудаге. ай беҳад шаҳри хушрӯ маҳқул шуд. мо да хай намиози мо дар центр шем. оли рафтам хона бо румтур то мекунам, румтурам тамошо кунем чӣ хеле хона да мо зиндагӣ мекунем. хай моро аэропорт встречат кардан, овардан. ҳамқаш ки мисол худу то қаб ёй надони чида таф меши я ҷои бегона да автобусашон аз ҷои необичния. хай бо мо бошен. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه باليتامى دفاع. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال،
كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا يسمو يتعالى، لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين الله الله، في كل وقت وحين الله الله.